салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. бозиҳои Лигаи Миллатҳо оғоз шуд ва футболбозон ба мунтахабҳои худ баргаштанд. Акнун ба чанд далели аҷоибе аз ин мусобиқа таваҷҷӯҳ намоед. Мунтахаби Нидерланд ки ҳоло бигӯем моломоли ситораҳои футболи муосир аст, иштибоҳ нахоҳад буд. Аммо дар ҳамин футболи муосир бидуни доштани сармураббии хуб кор ба қавле ҳеҷ аст. Луи ван Гал дар умри бобаракати худ сеюмин маротиба аст ки вазифаи сармураббигии мунтахаби Нидерландро бар уҳда мегирад ва дар ҳар бори омаданаш як рекорду пешравиеро ба сомон мегузорад. сеюмин бор ё худ охирин бор ӯ моҳи августи соли гузашта ба симати сармураббигии мунтахаби мазкур омад ва то имрӯз ҳамагӣ 14 бозӣ бо ҳайати мунтахаб барпо кард ки охирин бозиаш дирӯз бо мунтахаби Полша буд ки бо ҳисоби 2-0 дастболо гардид. Дар ҳамин 14 бозии барпо кардааш дар мусобиқаҳои гуногун Луи ван Гал ягон маротиба шикаст дучор нашуд ва дар умум 10 ғалабаву 4 мусовӣ дорад. ҳоло мунтахаби Нидерланд дар гурӯҳи худ мавқеи аввалро ишғол кардааст ва мунтахаби пурқуввати Белгия бошад бо 3 холи кам аз онҳо як зина поён меистад. Ван Гали 71-сола чанд вақт пеш дар як суҳбати телевизионӣ иқрор омад ки ӯ аз бемории хатарноки саратон ранҷ мебарад. андешаи ман ин аст ки мӯйсафед дар чемпионати ҷаҳон қаҳрамон мешавад ва карьераи футболиашро бо сари баланд анҷом медиҳад. инро дар ёдатон бигиред. бачаҳо, ташаккур барои он ки гапи моро дар замин намондед. ҳамон бародаре ки дирӯз дастгириаш кардем ҳоли ютуб каналаш ба таври кайҳонӣ пеш рафт ва ба мо муроҷиат кард ки ба ҳамаи шумо изҳори сипоси худро расонам. барои онҳое ки тоза барномаи моро тамошо мекунанд як бори дигар муаррифӣ мекунам ки ютуб канали Кома Таҷик аз макони рақобатҳои шадиди Лигаи Чемпионҳо, Лигаи Аврупо ва бозиҳои Бундеслигаву чемпионатҳои топ 5 дигари аврупоӣ барнома таҳия мекунад ва хеле ҷолибам аст. маълум аст ки рӯзҳои наздик агар худо насибаш гардонад бо ситораҳои футбол ягон барномаҳои алоҳида мекунад. аз ин рӯ дастгириаш мекунем ва бигзор аввалин тоҷике бошад ки бо бузургтарин дастаҳову ситораҳои машҳур барномаҳои алоҳида кунад. ба пеш бародар, ман як бори дигар силкаи каналашро дар комментария мегузорам ва шумо ба ҳамон истилоҳи русӣ подписатсия карданро газоват кунед. рафтем. идомаи нокомиҳои Ралф Рангник, собиқ сармураббии дастаи Манчестер Юнайтед дар арсаи футбол. ӯ ҳоло курсии сармураббигии мунтахаби Австрияро роҳбарӣ мекунад ва дар Лигаи Миллатҳо аз шикасти навбатиаш истиқбол гирифт. гуфти як мухлиси футбол, Рангник мурду мураббигиро ёд нагирифт. мунтахаби Фаронса дар рақобат бо мунтахаби Австрия дастболо шуд ва бо голҳои Килиан Мбаппе ва Оливер Жиру шогирдони Ралф Рангник ҳатто ба ҳадди як гол ҷавоб гардонида натавонистанд. бо ин мунтахаби Фаронса марҳилаи нокомиҳои охири худро ба охир расонид ки онҳо дар 4 бозии охири мунтахаб ягон ғалаба надоштанд, 2 мусовӣ ва 2 шикаст. дар гурӯҳашон бошад дар Лигаи Миллатҳо мунтахаби Фаронса бо 5 хол дар зинаи сеюманд ва мунтахаби Хорватия дар ин гурӯҳ бо 10 хол лидер ба ҳисоб меравад. Австрияи Ралф Рангник бо 4 хол мавқеи чорумро ишғол карданд ва Данияе ки онҷо Кристиан Эриксен бозӣ мекунад бо 9 имтиёз дар ҷои дуюм баъди Хорватия меистанд. Килиан Мбаппе баъди ин гол бар рӯи хатти топ 10 беҳтарин нишонзанҳои мунтахаби Фаронса бо 28 гол шомил шуд. Жиру ҳам майда-майда ба қавле гол мезанад ва қатра-қатра оқибат ба баҳршавӣ наздик мегардад. ҳоло ӯ ғайри он ки бузургсолтарин футболбози таърихи Фаронса гардид, дар 35 солагӣ гол мезанад, ҳамчунин бо рекорди таърихӣ хеле наздик ҳам шуд. ӯ дирӯз 49-умин голи худро зад ва баъди ҳамагӣ 3 голи дигар ӯ мавқеи аввали рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои таърихи Фаронсаро ишғол хоҳад кард ки онҷо Терри Анри бо 51 гол меистад. наход Жиру аз Зидан голи зиёд зада бошад, Зидане ки замоне Бонг номаш ба осмонҳо расида буд, дар ин рӯйхат бо 31 гол мавқеи ҳафтумро ишғол кардааст ки ҳатто Бенземаву Антуан Гризман аз ӯ голи зиёд задаанд. ё мегӯяд Зидан ҳоло ҳам шонс дорад? мунтахаби Қазоқистон аввалин шуда аз гурӯҳи худ фавран ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ ёфт. Фаронса бояд аз ҳамсояи мо ибрат бигирад. аммо агар дар он гурӯҳе ки Қазоқистон бозӣ мекунад, боварӣ дорам агар Фаронса онҷо буд, баъди ҳамагӣ дуюм бозӣ онҳо аллакай дар плей-офф буданд.
дар лигаи си онҳо дар гурӯҳи се бо дастаҳои озарбойҷон, словакия, беларус бозӣ карданд. хулас ҳоло қазокистон дар лигаи си лигаи миллатҳо ғолиб баромад ва онҳоро мебояд барои рохат гирифтан ба чемпионати аврупо 2024 бо дигар ғолибони гурӯҳи си лигаи миллатҳо мубориза баранд. дирӯз охирин бозии худро онҳо муқобили дастаи беларус анҷом доданд ки дар ниҳоят бо ҳисоби 2-1 ғалаба намуданд. марҳилаи ниҳоии мусобиқа барои рохатгирӣ ба чемпионати аврупо қарор аст моҳи июни соли 2023 барпо шавад. лигаи си 4 гурӯҳ аст ва дар сурати муайян шудани ғолибони ҳар 4 гурӯҳ мунтахабҳо тавассути маросими қуръакашӣ бо рақибони худ ошно мешаванд. ҳарчанд ҳоло аз 3 гурӯҳи дигар ғолибон ба таври конкретӣ муайян нашудаанд, вале муддаиён Туркия, Гурҷистон ва Юнон мебошанд ки барои Қазокистон мушкилтаринаш Туркия ба ҳисоб хоҳад рафт. барои бародарони казок ин ғолибиятро муборакбод мегӯем. онҳо ҳеҷ гоҳ то ин ҳад ба чемпионати аврупо наздик набуданд. алға Қазокистон. иттиҳоди ассотсиатсияи бошгоҳҳои аврупо аз 32 даста шудани чемпионати аврупо даст мекашанд. рӯзномаи Daily Mail хабар медиҳад ки иттифоқ ният дорад аз нақшаи васеъ кардани мусобиқа то 32 даста дар соли 2028 даст кашад. ин бо сабаби он аст ки телевизионҳои варзишии аврупоӣ ки бевосита мусобиқа тавассути онҳо ба намоиш гузошта мешавад ба УЕФА гуфтанд ки ин ба нақшаҳои тиҷоратии ҳар ду тараф таъсири манфӣ мегузорад. шабакаҳои телевизионии аврупоӣ ба УЕФА гуфтанд ки ин мусобиқа ки аз 55 узви конфедератсия 32 нафар иштирок мекунад аҳамияти тиҷоратӣ нахоҳад дошт. сабаби ин пешгӯии бисёр гурӯҳҳо ва афзоиши шумораи бозиҳои ҳалнашаванда хоҳад буд. УЕФА вариантҳои дигарро пешниҳод кард ки аз услуби бозиҳои анъанавӣ махсусан бозиҳои гурӯҳӣ кор намегирад ва ба тарзи дигар рақобатҳои мазкурро ба роҳ мемонад. вале ин пешниҳод низ аз ҷониби шарикони пахш ва тиҷорат хуш пазирифта нашуд. қарори ниҳоӣ оид ба ин масъала дар ҷаласаи кумитаи иҷроияи УЕФА ки моҳи ноябр баргузор мешавад қабул хоҳад шуд. ёдовар мешавем ки аз соли 2016 шумораи иштирокчиёни дастаҳои чемпионати аврупо аз 16 ба 24 мунтахаб расид ки баъди он боз дар мавриди 32 иштирокчӣ баҳсу муҳокимаҳо идома дорад. ҳоло оҳиста оҳиста гумонам ба хулосае меоянд ки ҳамаи мунтахабҳои аврупоӣ 55 даста бе ягон марҳилаи гузариш мустақиман дар чемпионати аврупо иштирок мекунанд. ҳоло метарсам футбол он гунае мешавад ки чанд сол пеш дар як мусобиқаи маҳаллӣ ки деҳаи мо тамоман иштирок накарда буд, ногаҳон раиси маҳалларо занг заданд ки дар финали мусобиқа иштирок мекунед. ягон ҷои ҳайронӣ надошт. ҳамон рӯз яке аз финалистҳо қаҳр кардааст. баъд деҳаи моро варианти эҳтиётӣ интихоб намуданд. бе ягон азобу машаққат чемпион шудем. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.